баъди оғози бобарори мусобиқаи гранд-слами боку дар рӯзи дуюми мусобиқа се ҷудокори меҳан ба рӯи татами баромаданд. Ибтидо дар вазни то 73 кг ба рӯи татами Беҳрӯзи Хоҷазода рақобатро шурӯъ кард. рақиби ӯ дар даври муқаддамоти Шаҳром Аҳадови узбек буд. дар вақти асосӣ ҳеҷ кадоме аз ҷудокорон партофте анҷом дода натавонистанд ва то ба голденско Беҳрӯз аз тарафи довари вохӯрӣ ду огоҳӣ гирифт. дар голденско бошад Беҳрӯз мехост партофте анҷом диҳад, вале ҷудокори узбек аз аксулҳамла истифода бурда соҳиби вазарҳӣ шуд. барои Беҳрӯзи Хоҷазода бошад гранд-слами Боку дар ҳамин ибтидо ба анҷом расид. ҳамчунин дар вазни мазкур боз як ҷудокори мо Абубакр Шеров бо Вусал Галандарзодаи мизбон рақобат кард. дар ибтидо ҳарду ҷудокорон имтиёзи ситонида натавонистанд ва дар миёнаҳои нерӯсанҷӣ Абубакр баъди як ҳаракати олӣ соҳиби вазаре шуд ва ин бартариро бошад то ба интиҳо нигоҳ дошта натавонист ва Галандарзода дар охирон дақиқа соҳиби вазаре шуд ва ҳамчунин баъди як чанд сонияи дигар вазари худро ба ибҳом табдил доду барои Абубакр низ мусобиқаи мазкур дар ҳамин марҳила хатм шуд. дар вазни то 81 кг бошад Сомон Муҳаммадбеков дар даври аввал бо намояндаи Канада ҷудокори бо маҳорат Муҳаб Элнаҳас даст ба гиребон шуд. дар вақти асосии нерӯсанҷӣ мухлисон ба ҷуз ду шидои Элнаҳас дигар чизеро шоҳид шуда натавонистанд ва варзишгарон дар голденско ғолибро муайян намуданд. дар голденско Сомон Муҳаммадбеков бо як партофти зебо вазари кор карду даври аввали мусобиқаро бо барор ба анҷом расонид. дар даври дуюм Сомон Муҳаммадбеков бо Саид Моллои эронитабор ки кишвари Озарбойҷонро намояндагӣ мекунад нерӯсанҷӣ карда бо як вазари дар голденскор дучори боғ шуд ва аз идомаи рақобатҳо бенасиб гардид. дар рӯзи охири мусобиқа ҳамчунин Комроншоҳи Устопириён Ҷаҳонгир Маҷидов дар вазни то 90 кг, Эмомризо Анварзода дар вазни то 100 кг ва Темур Раҳимов дар вазни изофаи 100 кг баромад хоҳанд кард.